7 сентябри 2018 мо қадам ранҷа кардем ба хуши акай Маҳмуд, қати Муҳаббатшо Ғайратов, Хайло Саидов. Ина ҷура хай боду ҳавои и ватанои мо маълуман. Хай бародаро ба фикрам якум бора умадан қати мо. Ина ҷура иҷа хай ик ҷой биҷилбозӣ минан. Ина тамошо кунӣ. Беҳад овои тоза дора, боду ҳавои тоза дора. Ина ҷура и гулдара меган иҷара. Гулдара. Иҷа гувои у тарафи хидмуҳо он астанд. Ина успани пар бихшуш.